салом духтаро, бисёре аз шумо электроэпиляция мебиёед ва фикр мекунед ки бояд ки дар як бори электроэпиляция мӯи шумо нест шавад, вале ин хел нест духтаро. ман медонам ки бисёре аз шумо духтарони босавод ҳастед, хондагӣ ҳастед ва як бор ҳамин фазаи рости волоса гирифта хонед, бинед, нигоҳ кунед ки фазаи рости мӯи мо аз чанд то иборат аст: анаген, катаген, телаген ва переход ва анаген. аз ҳамин сабаб баъзеҳо дар анини фаза мебиёянд, мо электроэпиляция мекунем ва аз тахт боз мӯй баромада истодааст. ва ман агар дар фазаи анаген бошад, албатта ин гум мешавад, дигар намебарояд, чунки ҳамон ток ҳамин решаро месӯзонад. дар ин фазаҳо бошад, бинед ки маҳкам аст духтаро. барои ҳамин хоҳишамандам ки як бор ҳамин интернетро бинед, ҳамаи маълумотҳо дар бораи электроэпиляция хеле зиёдан маълумот гиред, баъд ба ин протседура биёед, чунки худатон рӯ афтода нашавед ки дар якум протседура мӯи ман нест нашуд.